салом алайкум дӯстон, бародарон ва тамошобинони азиз. Бародарон дар навори имрӯза 10 машини фурӯшӣ дорем ки бародарон дар комментария хоҳиш карда буданд. Мо арзонашро ҷудо карда пешкаштон мегардонем. Бародарон дар навори имрӯза машинҳои Opel Astra-G Caravan ҳастай, Opel Zafira, Portel, Opel Vectra ва Daewoo Lacetti ҳастай ки дар комментария бисёртар хоҳиш карда буданд. марҳамат бародарон, видеоро то охираш тамошо кунед, ба видеонавори мо лайк гузоред, дар комментар нависед ки ба шумо кадом намуди мошинҳо даркор астад. дар видеои оянда ҳатман пешкаштон мегардонем. ва касоне ки мошин, хона, замин, квартира ва чизҳои бори фурӯхтан дорад, метавонанд дар номраҳои имо, ватсапи мо ки дар рӯи экран мебурояд, сурат ва маълумоташро равон кунад. дар видеои оянда ҳатман пешкаши харидорон мегардонем. мо боша видеонаворро сар мекунем, то охираш тамошо кунед, аз нархҳои мошинҳои имрӯзаи мо бохабар шавед. ва касоне ки дар канал меҳмон ҳастанд, хоҳиш мекунем обуна шуданро фаромӯш накунед ва имкон бошад видеоморо дар имо ватсапатон поделиса кунед. раҳмат барои дастгириятон. мегзарем ба қисми эълонҳои имрӯза. рафтем. Opel Vectra A дар комментари Opel сафед гуфта буд бародарон. марҳамат. соли барояш 1995, сӯзишворӣ газу бензин, кузов седан, объёмаш 1.8. коробка передачаш механикаи дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. газу бензин кор мекунад. мотор, коробка ходовӣ ҳама 100%. 4 та баллони навам дорад. хулоса ки састани мошин мега беҳтаринай. қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд. нарша 22000 сомон мега бародарон. ягон харидори аниқ боша бо арзонам мекунад. марҳамат бародарон, касоне ки харидор ҳастед, рақамаш рӯи экран ҳастай, занг занед, маълумотҳои пара ва аниқтара ахири соҳиби мошин дастрас кунед. Opel Vectra A соли барояш 1994, сӯзишворӣ газу бензин, кузов седан, объёмаш 1.8. коробка передачаш механикаи дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. састани мошин хуб, радной краска, салон тоза, мотор, коробкашам 100%. қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нақша 32000 сомон мега. варианти алишӣ ҳастай бародарон. марҳамат, касоне ки мошинҳои алишӣ доред, занг занед, маълумотҳои дигара ахири соҳиби мошин дастрас кунед. бародароне ки дар канал меҳмон ҳастед, хоҳиш мекунем обуна шуданро фаромӯш накунед ва имкон бошад видеоморо дар имо ватсапатон поделиса кунед. раҳмат бародарон барои дастгириятон. Opel Astra-G Caravan ҳастай бародарон ки соли барояш 1998, сӯзишворӣ газу бензин, кузов универсални, объёмаш 1.6. коробка передачаш механикаи дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин 100%. радной краскашай, задагӣ пурдагии умуман надорад, ягон ҷош варид кардагӣ нестай. мошин қарор дорад дар шаҳри Исфаран. нақша 43000 сомон мега. марҳамат, касоне ки харидор ҳастед, рақамаш рӯи экран ҳастай, занг занед, маълумотҳои пара ва аниқтара ахири соҳиби мошин дастрас кунед. бародарон ки мошин, хона, замин ва чизҳои бори фурӯхтан доред, дар номраҳои имо, ватсапи мо сурат ва маълумоташро равон кунед. дар видеои оянда ҳатман пешкаши харидорон мегардонем. Opel Astra-G соли барояш 2000, сӯзишворӣ газу бензин, кузов универсални, объёмаш 1.6. коробка передачаш механикаи дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. газу бензин кор мекунад. мотор, коробка ходовои соз, ягон камбудӣ надорад, танҳо мегирӣ ҳай мекунӣ. қарор дорад дар шаҳри Бохтар. нақша 50000 сомон мега. арзонам мешавад бародарон. варианти алиширам ҳастай ки мақсад мега вариантҳоро бо мебинем. марҳамат бародарон, касоне ки мошинҳои алишӣ доред, занг занед, вариантҳоро пешниҳод кунед. Daewoo Lacetti ҳастай бародарон ки соли барояш 2009, сӯзишворӣ танҳо бензин, кузов седан, объёмаш 1.6. коробка передачаш автоматай дар ҳолати миёна қарор дорад бародарон. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе.
нақша 22000 сомон мега. бо харидори аниқ боша арзонша мекунад. касоне ки харидор ҳастед, ин рақамош рӯи экрана ҳастед, занг занед, маълумотҳои пурра ва аниқтара ахири соҳиби мошин дастрас кунед ки мошина назапчас кудаги бародаро. масъала бо худтон занг занед, маълумотҳои дигара ахири соҳибиш дастрас кунед. Daewoo Lacetti соли барои 2005 сӯзишвори газу бензин, кузов седан, объемаш 1.6. коробка передачаш механикаи дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. газу бензин кор мекунад. гази евро 4 задагиай 20 литрда мега 190 км мегардад. мошин састаниш хубай қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нақша 30,000 сомон мега. ягон харидори аниқ боша бо мега камтар арзонша мекунем. касоне ки харидор ҳастед, рақамош ҳастед, занг занед, маълумотҳои дигара ахири соҳиби мошин дастрас кунед. бародароне ки дар канал меҳмон ҳастед, хоҳиш мекунем обуна шуданро фаромӯш накунед ва имкон бошад видеои моро дар имо ватсапатон поделитсия кунед. Opel Zafira соли барои 2000 сӯзишвори танҳо бензин, кузов универсалний, объемаш 1.6. коробка передачаш механикаи дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. бензини холияй 10 литрда мега 110 км мегардад. састаниш беҳтарин кондитсионер дорад, кор мекунад. қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нақша 46500 мега бародаро. марҳамат, касоне ки харидор ҳастед, рақамош рӯи экрана ҳастад, занг занед, маълумотҳои пурра ва аниқтара ахири соҳиби мошин дастрас кунед. бародароне ки мошини хона, замин ва чизҳои барои фурӯхтан доред, дар номраи имо ватсапи мо сурат ва маълумоташро равон кунед. дар видеои оянда ҳатман пешкаши харидорон мегардонем. Opel Zafira соли барои 2002 сӯзишвори газу бензин, кузов минивэн, объемаш 1.6. коробка передачаш механикаи дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. 4 электропакет мотор, коробка ходовой ҳамр 100%, ягон расход надорад, кам расходай, такси задагӣ нестай бародаро мега. хулоса мошин бародаро састаниш 100%, фақат мегирӣ ҳай мекунӣ. қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нақша 54000 сомон мега. ягон харидори аниқ боша омада мега бинем, бо нақша чақчақ мекунем. марҳамат, бародаро, касоне ки харидор ҳастед, рақамош рӯи экрана ҳастад, занг занед, маълумотҳои пурра ва аниқтара ахири соҳиби мошин дастрас кунед. бародаро, Hyundai Portal як ҳастад ки соли барои 2003 дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. састаниш 100% бародаро, ягон дард мега надорад. қарор дорад дар шаҳри Ҳисор. нақша 50000 сомон мега. ягон харидори аниқ боша омада мега ай пеш бинем, бо арзонша мекунем. марҳамат, бародаро, касоне ки харидор будед, ин рақамош рӯи экрана ҳастад, занг занед, маълумотҳои дигара ахири соҳиби мошин дастрас кунед. мошин қарор дорад дар шаҳри Ҳисор. чиқаде ки гуфтем, састаниш беҳтарин. Hyundai Portal соли барои 2000 дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. чиқаде ки мебинем, мошини ҳолати созе бародаро, фақат мегирӣ ҳай мекунӣ. қарор дорад дар шаҳри Исфара. нақша 50000 сомон мега. агар харидори аниқ боша, бо мега муомиларам дорад. касоне ки харидор ҳастед, рақамош рӯи экрана ҳастад, занг занед, маълумотҳои дигара ахири соҳиби мошин дастрас кунед. бародаро, ин ба 10 мошине ки мо дастрас кардем ва пешкаши шумо гардонем. ҳамин хел мошини хона, замин ва чизҳое ки барои фурӯхтан доред, метавонед дар номраи имо ватсапи мо сурат ва маълумоташро равон кунед. дар видеои оянда ҳатман пешкаши харидорон мегардонем.
ва касоне ки дар канал меҳмон ҳастанд хоҳиш мекунем обуна шуданро фаромӯш накунед ва имкон бошад видеои моро дар имо ватсапатон поделитсия кунед. раҳмат бародаро, барои дастгирӣ барои лайк поделитсия карданатон аз дастгирии ҳар яки шумо миннатдор ҳастем. дастгирии шумо пешраи мо ҳастед. хайр то видеои оянда.